ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. лайк мондан вақти зиёди шуморо намегирад дӯстон, лекин барои пешравии канали мо кӯмаки калон мерасонад. ташаккур барои дастгирӣ. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Мурабии Ислам Махачев Хавьер Мендес оиди муҳорибаи шогирдаш Ислам Махачев зидди Арман Царукян фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ин мураббиро гӯш мекунем. баъди якум муҳориба ман фикр карда гуфтам, ин бача ҷангвари хуб аст ва бо мурури замон ӯ боз ҳам зуртар мешавад. ман ҳамин гуна фикр кардам. акнун Ислам боз бо ӯ меҷангад. ман медонистам ки ин кор рух медиҳад. Арман худро хуб нишон дод вақте ки бори аввал бо Ислам ҷангид. ҳамон вақт ӯ хеле ҷавон буд ва таҷрибаи кам дошт. ин дафъа ӯ ният дорад ки мо маҷбуран кори зиёд кунем. лекин Ислам рақами яки беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн аст. барои ҳамин ман боварӣ дорам ки Ислам Арманро шикаст медиҳад. ӯ беҳтарин аз беҳтаринҳост, гуфтааст мураббӣ. хотиррасон мекунем ки реванш байни Ислам Махачев ва Арман Царукян аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ва Махачев ба ин муҳориба бо 14 ғалабаи пайдарҳам мебарояд ки ӯ, Камару Усман ва Андерсон Силва аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳам дар таърихи UFC доранд. чемпиони пешинаи UFC Роберт Уитакер гуфт ки барои чӣ беҳтарин ҷангвари сол Илия Топурияро мешуморад. барои шахсан ман беҳтарин ҷангвари сол Илия Топурия аст. бо шарофати корҳои кардаи ӯ соли 2024 ва бо рақибоне ки ӯ вохӯрдааст. Александр Волкановский яке аз бузургтарин ҷангварон дар таърихи вазни ним сабук ва Макс Холлоуэй низ яке аз бузургтарин ҷангварон аст. дар ин вазн Волк ва Макс ҳамаро шикаст доданд ва аз дигар ҷангварон дида хело дар пеш буданд. Волк Максро шикаст дод, лекин Макс баргашт ва ҳамаи рақибони худро шикаст дод. худатон дидед ки фарқият байни Макс ва рақибони ӯ чӣ қадар буд. лекин баъд Топурия омад ва ҳардуяшро ба нокаут равон кард. ана барои чӣ ман ӯро беҳтарин ҷангвари сол мешуморам, гуфтааст Уитакер. ва дӯстон, ногуфта намонад ки беҳтарин ҷангвари соли 2024 Алекс Перейра шуд. худи шумо дӯстон киро беҳтарин ҷангвари соли 2024 мешуморед? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. ҷангвари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев тамринҳои худро ба анҷом расонид ва акнун марҳилаи вазнкамкуниро оғоз кард. ӯ дар саҳифаи иҷтимоии худ ана ҳамин аксро нашр карда навишт ки ман тайёрам. хотиррасон мекунем ки рақиби Нурулло Алиев Янал Ашмоз мешавад ки муҳорибаи онҳо шаби 11 ба 12 январ дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. Нурулло тамринҳои худро бо ҷангварони хеле сахт гузаронид. чӣ гуна ки дар ин акс дида истодаед Нурулло Алиев бо Лоиқ Раҷабов, Эстебан Рибович ва рақиби Усман Нурмагомедов талаб барои камарбанди Беллатор Пол Хьюз якҷоя тамрин карданд ва ҳамаи онҳо дар вазни сабук баромад мекунанд. тамринҳо бо чунин ҷангварон дар муҳориба ба Нурулло кӯмаки калон карда метавонад ва бисёри мутахассисони хориҷӣ Нурулло Алиевро ояндаи вазни сабук мебинанд. яке аз онҳо дар бораи Нурулло чунин суханҳо навишт: вазни сабук беҳтарин аст. дар ин вазн се ҷангвари ҷавон ва проспект Нурулло Алиев, Педи Пимблет ва Арман Царукян аст ки барои камарбанд меҷангад. ҳамчунин Мактибек Оролбой ва Усман Нурмагомедов дар Беллатор. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, бисёриҳо боварӣ доранд ки Нурулло Алиев, Педи Пимблет, Арман Царукян, Усман Нурмагомедов ва Мактибек Оролбой ояндаи вазни сабуки UFC анд ва онҳо ҷои Ислам Махачев, Дастин Поре, Ҷейсон Гейҷ, Майкл Чендлер ва дигаронро ишғол мекунанд. муҳорибаи Нурулло зидди Ашмоз барои Алиев дарҳои зиёдро мекушояд, чунки ин муҳорибаро бисёриҳо интизоранд. бисёриҳо фаҳмидан мехоҳанд ки сатҳи Нурулло чӣ гуна аст, чунки Нурулло баъди 2 сол ба октагон бармегардад. барои ҳамин дӯстон, биёед Нурулло Алиевро дастгирӣ мекунем ва ба ӯ ғалабаи дурахшони беосеб орзу мекунем. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.